Ассалому алайкум ҳавотони азиз, тамошобинони гиромӣ. Имрӯзанги навори мо боз як хонаи фурӯшӣ мешавад. Манзили мо ноҳияи Ҷалолиддинбалхӣ, деҳаи Инглис, Мазуре мешавад. Граниса хона аз ҳамин девор саршида то ҳаминҷара кӯча загрузка карда мондагӣ. Хона 10 сотиқ иборат аст. Видеоро бо диққат тамошо кунед то охириша. Ҳамсоё ҳаст, ҳамаш хушмуомила. Хона нагирен, ҳамсоя бигирен мега. ҳамсояшон ҳаст 100%. Масъалаи свет об маъмул нест. Худо хоҳад свет обшам ҳаст. Видеоро то охириш тамошо мекунем. Навора сар кардем. Хона медороем. Хонаро тамошо кунед. Деворошоро бинед. Хоб, ин хона обши так 5 дар хона. Хонаи калонкано. Иншам нишон медем. Аз ҳаминҷо сар мекунем. ин хона нав ремонт кардагӣ. Оли пут нашидааст. Дарози ин хона 8 ба 3 мешавад. Трезош пластикӣ шпаклёвка карда тайёр карда мондагӣ. Монтажу гулчаташонаш абрӯи задагӣ патологда тайёр ҳаст. Як бор дига нишон медем. Таш стежка дата треза дорад. Трезош пластикӣ. Размераш 8 ба 3 мешавад. Анакун рафтем. Як ҳавлиро нишон медем. ина ҳавлиро бинед. ина боло криша. Хоно андова кардагие. Кришаш аз бизни шифира. ҳавли рафтем. ҳавли обши дӯстони азиз 10 сотиқ. ина бинед. пушти ғузапоёда алиқ гузаштагие ов ҳаст, пасяни ов ҳаст, бемалол гирифта мегирен. Граниса то ҳамон дарахтора. Анакун дар инҷа оғилхона дорад, ҳизмхона, тандурхона, ошхона ва дар инҷа барои продукта мемондаги хона ҳаст. Ва дар инҷа хона 4 таи дига хона дар ин пара. ина пеши хонаро як бор дига нишон медем. Дар инҷа ина як нависча дорад, ҳаузам дорад. 18 куба. Акун куба ба тон ҳисоб мекунем. Ма намедонам чанд қа бешад, математико бошад, ҳисоб кунад. Хулас 18 куб мебурад. Анакун бошад. Хонаша нишон медем. Дар инҷо як далқати 3 хона 4 хонада медорем. Нигоҳ мекунем. Аз хона сар мекунем. Видеоро бо диққат тамошо кунед. Нархоша ва гам мезанем. Дар омадем хона. Калидор дароз аст. Дарозиш 10 ба 3 мешавад. Таш стяжка дар инҷа парвалчам ҳаст, тапчан карда мондагия. Трезош пластикӣ. Анакун бошад. Дар ин хона медороем. Дарошона бинед. ин хонамон тайёр аст. Размераш 3 ба 5. Таш неки стяжка кардагия. ин хона меҳмонхона тайёр. Абой, патолог, гипсокардон ҳамаш қоидавӣ. Бемалол истиқомат карда мегирен. Размераш 3 ба 5 мешавад. Сеш ихираш дарозиш 5. ина тайёр. ва дуюм хонаморо мебинем. тамошо кунед. ин хона мешитаги хона обшияга мешавад. таша пок карда мондагия. ин хонаро размераш 3 ба 5 мешавад. ина хонаро бинед. печка мондагӣ тайёр. ин акун обшияга. ва дар инҷо як та дига хонамон ҳаст. инам размераш 3 ба 5 мешавад. инҷа мебирошон мондагӣ. хулас ҳар се хонаҳо размераш 3 ба 5 мешавад. ина таш стяжка. мақсад пок кардагӣ нест. ин хона ғишти лоиқатӣ бардоштаги хонара дидед. акнун бошад ҳозир берун мебурем. берунам бо дига чизошам нишон медем. хона қатъи шинос шудед. калидораш дарозиш 10, ихириш бараш 3 метр. хона ғишти лоиқатӣ бардоштагия. анакун бошад. тарафи ошхонаву овулхона мерем. замини холӣ аст. метавонед ягон деҳқонӣ кунед. анакун дар инҷа времянка ҳаст. ошхона, кухни ҳамхел мерава. рафтем. дар инҷа акун забор ҳаст. забор мақсад граниса ҳамсоя. парара бинед. ана мегирем.
خلاص اینجا انا آرد میمونگی جو مقصد که کارتشکا پیاز دخابکا هم خیلی چیزا خلاص میمونه رزمیر اینجا 3x3 میشوه انا کن آشخانه اینا آشخانه رزمیرش 3x5 یکی 6 میمونه آشخانهش خب اینجا دوشویش میشوه حاجتخانه انا کن оғилхона яъне ки молхона ҳаст размераш 3x10 мешавад ду этажа болош алаф мемонед тааш 10та буқада бемало ҷо мешавад 10x3 мешавад ду тага болош шифри аз бизни хулас граниса то ҳамҷара мешавад инҷа забор карда мондагия то ҳамҷара граниса ози упара мезганем устуда алиғас барои об ҳозир алиғам барои шумо нишон медиҳем дар ҳаминҷа об бемало мезгарад ягон насос монда ёки ҳамҷара мекушоен об рафта мегирад ба агротон ина замина дидем дӯстони азиз замин 10 сотиқ 5 дар хона калон ҳаст ошхона оғилхона ҳамаш ина заминошан дидем бемало шумо ягон деҳқонӣ карда зиндагиро пеш барем мешавад ягонта бо лемана трашини калон мекунем ҳавзшам ҳаст хулас дӯстони азиз нархи ин хона 455,000 сомонӣ иншоалло бо муомила мешавад мегӯяд хонаро дидед маъқул шуда бошад марҳамат рақамҳо дар зери навор ҳаст бемало занг зада муроҷиат кунед манзилимон ноҳияи ҷалолиддин балхӣ яъне ки калхозобод деҳаи инглис мазориё мешавад касоне ки ба хонахар бошад ҳамин видеоро ба ҳамоно поделиться кардана фаромӯш накунед оғилхона ошхона душувой кухни ҳамаш ҳаст бемалол ҳавзам дорад навесам дорад барои мошин мондан хулас мебиёед зиндагӣ карда мегиред хонаи фурӯшӣ 455,000 сомонӣ